оператор, камера рафтем. Навозандо ҷӯш бо он тараф. бачаҳо ҷамъ шудем. фирӯз, омина, ромис. хуб, хеле хушрӯ шуде умидам. медонистам. олӣ. хуб, ҷӯшмо имрӯз меҳмон зиёд дорем. ҷӯшмо он тараф. меҳмонро пешвоз мегириб, барандагӣ мекунин ва як фазои идонаву шодона муҳайё мекунин. олӣ. хуб, ромис, шумо ҷӯшмо назди бар. соли дароз дар эфир будин. як дафъа ҳам барои меҳмонҳо чой, қаҳва омода кунин, бад нест. ман қаҳва нафаҳмидам. чизе гуфтӣ? як ҳеҷ гап нестай. меравем сар як пилачой суҳбат мекунем. акаи фирӯз, имрӯз меҳмонҳо зиёданд. ҳамчунон ки медонен, ҷӯшморо дар китобхона мебинам. беҳтарин. мунтазири меҳмонҳо бошин. ман ҳам ҳамиро интизор будам. хеле хуб. бахшиш. ассалом акай диловар, бахшиш. салом ба ҳама. бахшиш, ман каме дер кардам. хай ман барандаи асосӣ ку бояд кам дер кунам. ман чикор кунам, бо ки суҳбат мекунам, дар куҷо истам, чикор кунам акай диловар? бубин дар сценария фирӯз ҳаст, омина ҳаст, ромис ҳаст, зарина ҳаст. зарина нест. шӯхӣ надорам, вале сценариро ҳама хе додан. ҳар саволе бошад назди сармуҳаррир. бачаҳо шурӯъ мекунем. сар кардем, вақт рафт. шом бахайр ҳамватанони азиз. дар остонаи анҷоми як соли дигар қарор дорем ва хостем ки ин лаҳзаҳоро бо фараҳу шодӣ ҳамроҳи шумо сипарӣ кунем, чун дар давоми сол бо барномаҳои гуногун ранг мо ҳамроҳи шумо будем ва соли хубе ҳам буд. ҳоло ҳам мехоҳем бо шумо бошем бо пешниҳоди барномаи ҷолибу диданӣ ва рангини худ. مجنون شدی گویا از عشق من باز جگر خون شدی تو برویای من دل و دنیای من ز کجا آمدی و دوباره مسکون شدی تو برویای من دل و دنیای من ز کجا آمدی و دوباره مسکون شدی من دل کندم مکن دیگر فندم با سخن بازی دیگر نمیخندم مجنون شدی گویا از عشق من باز جگر خون شدی تو برویای من دل و دنیای من ز کجا آمدی و دوباره مسکون شدی من دل کندم
салом муҳтарам сармуҳаррир. салом Зарина. Инқадар расмӣ. Тинҷа? акнун дигар бо шумо муҳтарамона муроҷиат кардан лозим ки маро дар сценарияи барномаҳои ҷашнӣ ҷой диҳед. Хайраку фаҳмидем ки дар идора мо одами нав, лекин ин маънои онро надорад ки маро аз сценария дур кунӣ. Зарина, ту худат хуб медонӣ ки ман туро эҳтиром мекунам. барномаи ҷашнии мо шабона сабт мешавад. ту фарзанди хурдсол дорӣ. Ман фикри фарзандони туро кардам. бо кӣ мемонанд? фикри фарзандони маро накун. фарзандони ман ғамхор доранд. Зарина, сценарий аллакай tasdiq шуд. хайр. бор аввалест ки дар телевизион кор мекунӣ. аллакай аз назари шурои бадеӣ гузашт. соли дигар ба назар мегирем. чӣ гуфтанӣ ки ман як соли дигар мунтазир шавам? ё тавба. ман ҳоло таслим намешавам. салом алейкум. алейкум. Хуш омадин. Солои нави мелодӣ муборак. саломат бошед, дар шумо муборак бошад. Зинда бошед. Чӣ хизмат кунед макаҷон? як қаҳва тайёр ка ай саҳар камтар хоболу омада. Макаҷон. ромиз акай дилобаро надидӣ? Намебинӣ суҳбат кардиси. фаҳмидастам, дидам. акай дилобаро надидӣ? одатан ҳамин коргардонҳо дар куҷо мешаванд? рафта ҷои записро бин. чаро пеши ман омадӣ? намедонам. имрӯз чунон одами муҳим ки гӯё ки директори телевизиони Сафина бошад. узр. имрӯз Зарина каме асабӣ аст. вале ман Ҳеҷ барои гап ту не. ҳозир як кофе тайёр мекунам ки маззааш ҳаргиз аз даҳонат намеравад. саломат бошед. ташаккур. асос хоб камтар берун шава. аз кофеҳое ки ман омода мекунам бетариф маззаи худ доранд. лесанҷем маро аз тамоми тарабхонаҳои душанбе даъват карданд ки биё бо мо кор кун. вале ман рад кардам, чун касби худро дӯст медорам. журналистӣ кори ман аст. саломат бошед. фаҳмидем ки оиладор шудед. табрик. саломат бошед. ташаккур бошед. зиёд. акнун баъд аз оиладор шудан бозам клип кардан бо ҳамун духтарони зеборо идома медиҳед ки бас мекунед? оли маслиҳат накардем рости гап то ҳол. аммо фикр мекунам вақти ҳангоми сабти ягон клип ҳатман бо маслиҳат пешакӣ. як маслиҳати бародарона. ман аз зиндагии худам, аз фаъолияти худам мегӯям, мақсад ки ба умеди анамун клипҳоу духтарони зебо як ҳафта мешавад ки ман дар ҳамин телевизиони Сафина ховам. як ҳафта. барои анамин бародарам Меҷон фикр карда баъд кор кун. кофе чӣ хел? як бор чашида маззаашро мегуфтед? бисёр зуд, бисёр хуб омада. барои бисёр чӣ хуб рӯятонро омада. ихел кардед нафаҳмидам. Не, хеле мазза якум бор ма чашидим рости гап. маззаи такрор нашаванда. ташаккури зиёд. дар ягон ташаккури зиёд. бисёр ба мазза. раҳмати калон. раҳмат. нахӯрдед ку? азо раҳмати калон. бас. аллакай ман хобам парид. аллакай эҳсос шумо шуд. бехӯред намехӯред муҳим нест. муҳим ин ки Не, асос ба мазза. шумо пулашро дидед. чун акаҷон мо нам инҷо иҷоро охем. шумо маро фаҳмед. бошед. чанд пул? ин тӯҳфаи солинавии ман барои шумо бошад як табрикоти хуб барои мардуми шарафманди тоҷикистони азиз мекунед. тамом. мо ҳама ҳисобӣ кардагӣ ҳисоб. Не акаҷон шумо як таманиёт кунед. тамом. пул лозим баъд нест. бепул мешавад. бале шумо таманиёт кунед. раҳмат, тӯҳфаи аз номи раҳмат. ман барои шумо дар соли нави мелодӣ тӯҳфа. бошад раҳмати калон бигзор ҳамеша дар лабони ҳамаи ҳамватанони азизи мо ханда ҳувайдо бошад. бигзор ҳамеша хушбахт бошанд, ҳамеша сарсабз бошанд. бигзор ҳамеша дар зиндагӣ муваффақ бошад. бигзор сол аз сол, рӯз аз рӯз боз ҳам аз ин дида сарзамини азизи мо пеш равад. ҳамеша пешравӣ бошад ва барои ҳамаи шумо хонаободӣ, комёбӣ, сарбаландӣ орзумандам. ташаккури зиёд ба шумо ҳам соли нави мелодӣ муборак. ҳар гоҳе ки дилатон қаҳва хост марҳамат дари мо барои шумо кушода. бошад. шумо бошад зудтар ҷамъбаст кунед, ман пулро гирам. ҳеҷ хеле мешавад. суруди навбатӣ дар иҷрои ҳунарманди маҳбуб умедҷони бурхон таронаи манманӣ карданов.
همین بود همین بود همین بود از خود گذشتن و دل سپردن و دنیا بودن و همین بود همین بود همین بود منی کردن و عزیز گفتن و پیمان بستن و همین بود همین بود همین بود از خود گذشتن و دل سپردن و دنیا بودن و همین بود همین بود همین بود من با تو وفا کردم در عشق خطا کردم وای افسوس وای افسوس وای افسوس عشق ما با مثل شاپرک دو روزه بود و رفت آخر بی درک وای افسوس وای افسوس وای افسوس قصه عشق ما ناتمام کردی آن را تو پر ارمان گرفتم نام بد است نوشتم با آبی چشم قصه عشق ما ناتمام کردی آن را تو پر ارمان گرفتم نام بد است نوشتم با آبی چشم گرفتم نام بد است نوشتم با آبی چشم منی کردنات عزیز گفتنات پیمان بستنات همین بود همین بود همین بود از خود گذشتنات دل سپردنات دنیا بودنات همین بود همین بود همین بود کردنات камера рафте акай диловар бори дигар салом. салом сармарир ба ман гуфтанд ки ба шумо кӯмак кунам, яъне ёрдамчӣ коргардон бошам. чикор кунам ман? супориш диҳед. аввалаш ин ки бо ин сару либос кор кардан барои ту хеле сахт мешавад бояд сару либосатро иваз кунӣ барои роҳатии кор майлаш. омина тайёр шудем шурӯъ мекунем мо боз як меҳмони дигар ҳамроҳамон дорем. дар барномаи ҷашниямон даъват кардем Париноз Ақназарова ҳастанд. айни ҳол ҳамроҳи мо. хуш омадед. салом алайкум. ташаккури зиёд. саломи худро ба ҳамаи тамошобинони Сафина мерасонам. саломат бошед. бо чӣ тарона омадед? албатта бо таронаи ҷадид қиссаи дили ҳамаи мову шумо аст. яъне таронаи ишқӣ. бале. саломат бошед. медонед чӣ, ман инҷо бо ҳама суҳбат кардам, аммо бо ҳеҷ кас акс нагирифтам. биёед як акс гирем. агар хоҳиши зиёд дошта бошад бош. бисёр. телефонам ҳам дар дастам ҳаст. биёед як акс гирем. он қадар хуб наомад. як бор аз он тараф мегиред шумо? бошад биё. ман он қадар саркор надорам. нур ин тарафта хуб аст. бошад. марҳамат. раҳмат. тӯҳфаи соли навӣ аз номи ман. раҳмат. шумо зеботар омадеду. хайр майла. таманиётатонро барои бинандаҳо бигӯед. ба мардуми тоҷик орзуи онро дорам ки ҳамеша сеҳатманду саломату хонаобод бошанд. бигзор чӣ орзуи ҳавас дар ин сол ки нашуд бошад ки дар соли 2026 анҷом диҳад ба орзуҳошон бирасанд.
саломат бошед. Марҳамат. муборак бошад. ташаккур. суруди навбатӣ дар барномаамон бошад. қиссаи дили ту аз ҷониби Париноз Ақназарова иҷро мегардад. امشب که قصه دل تو گوش میکنم فردا تو را بسد هوس آغوش میکنم دوریز ما و میشونم نبض آن دلت بشم بیا که راهی تو گل پوش میکنم لبان تو مینوش میکنم امشب که قصه دل تو گوش میکنم فردا تو را بسد هوس آغوش میکنم دوریز ما و میشونم نبض آن دلت بشم بیا که راهی تو گل پوش میکنم امشب که قصه دل تو گوش میکنم دستی به دست ساغری می تا سحر تو را با باده و با بوسه چه مدهوش میکنم یک شب بیا به گلشنی بالین و بسترم مستت ز عطر بوی سیاه گوش میکنم مستت ز عطر بوی سیاه گوش میکنم امشب که قصه دل تو گوش میکنم فردا تو را بسد هوس آغوش میکنم دوریز ما و میشونم نبض آن دلت بشم بیا که راهی تو گل پوش میکنم امشب که قصه دل تو گوش میکنم امشب که قصه دل تو گوش میکنم акай диловар ман тайёр шудам. Ман чӣ кор кунам, кия сабт кунам? Ҷои коргардони Хуб, садо сабр, холӣ. Биё. خیلی خوب صبر صبر اولین وظیفه میری نزد فیروز و میگویی که برای پیشواز مهمان نوبتی آماده شود Ман нафаҳмидам. Ман коргардон ё саргардон? Ки ман? یوردم چی؟
медонед барои чӣ китобҳои дар рафт мондашуда соли нави милодиро аз ҳама бештар дӯст медоранд? намедонед? барои оне ки умед мекунанд ки дар соли дигар касе пайдо мешаду онҳоро варақ мезанад. китоб ба мисоли як филми хуб аст. барои китоб хондан на чипта мехарӣ, на навбат меистӣ, на ба куҷое сафар мекунӣ. ва мо ҳам ваъда медиҳем ки дар соли нави милодӣ ақаллан як дона аз ин китобҳои китобхонаи телевизиони сафинаро мутолиа хоҳем кард. маъруф чӣ хел буд? хуб буд ака, як борга сабт кунем беҳтар мешавад. фирӯз, хуб, сармуарриф гуфтанд ки ман ба ҷои шумо ҳамроҳи меҳмонон суҳбат ороям. сармуҳарриф буд? бале. дар ҳамин ҷо? ҳа. заринаҷон, биё як маслиҳат. соли дигар. чӣ? маъруф, рафтем. акай фирӯз, хай биёед, ман дар ҳамроҳи шумо истам, шумо суҳбат кунед, ман ҳам ту истам. манам сабт кунам. Поезд может опоздать, планы следом измениться, вещи, на которые мы не в силах повлиять. Вежливо попросит в суете остановиться. Сосчитать до 100, пусть даже и не сразу, все встанет на свои места. Я держусь двумя руками, покажи мне, кто здесь вправе, твоей, моей судьбой. Пара значимых вопросов, нам их некому задать. Испытания послали, чтоб важное что-то мы смогли за это время осознать. Сосчитай до 1000, вот столько звезд зажгу я для тебя в ночи. Я держусь двумя руками, покажи мне, кто здесь вправе, твоей, моей судьбой. Если жизнь, то большими глотками. Перетерплю, слово даю, садись, помечтаем. Я держусь двумя руками, покажи мне, кто здесь вправе, твоей, моей судьбой. Если жизнь, то большими глотками. Перетерплю, слово даю, садись, помечтаем. гаштем, мусиқи садо тайёр шудем. Аҳо, мусиқи охир шуд. гузаред, акай диловар, гузаред, кадр ба гузаред. Оператор, кадра иваз кун.
кадрат айваз кун. чаро ҳамина пеши ман фиристодӣ? ман нафиристодам. ба чӣ шуд? соли мор рафт, ин мор монд ҳамроҳи мон. Чӣ гуфтӣ? Мор гуфтӣ, Фаррух? Не, мегӯям соли мор рафт, соли асп омад. зарина Лабай. метавонам аз ту як хоҳиш кунам? Майдаш. 2 қаҳва барои мо. Ба ин сад ҳам расидем? Найлаш. омина тайёр шудем. меҳмон омад. фақат кӯтоҳтар хоҳиш. дӯстони азиз, меҳмони навбатии барномаи идонаи мо ҳам омаданд. Дилшоди Файзулло ҳастанд. айни ҳол ҳамроҳи мо хуш омадед. салому алайкум. саломат бошед духтари зебо, духтари зебо. узри бисёри камтар мо банд ҳастем як маҳфили дигарда. таманноти худамро бо сурудам баҳри шумо мегӯям. дӯстони азиз, соли нави милодӣ муборак бошад. ташаккур зиёд. امشب هوا بارانی بارانی میده دانه امشب هوا بارانی بارانی میده دانه خدا میدانه دلبر بیایا به بهانه خدا میدانه دلبر بیایا به بهانه امشب هوا بارانی بارانی میده دانه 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 خدا میدانه دلبر بیایا به بهانه خدا میدانه دلبر بیایا به بهانه پشت شیشه چکی بارانه نازنین نیست چشم گریانه پشت شیشه چکی بارانه نازنین نیست چشم گریانه چی کنم که دلکم گشت بیمار عشق که تو دار و درمانه چی کنم که دلکم گشت بیمار عشق که تو دار و درمانه امشب هوا بارانی بارانی میده دانه امشب هوا بارانی بارانی میده دانه خدا میدانه دلبر بیایا به بهانه خدا میدانه دلبر بیایا به بهانه امشب هوا بارانی بارانی میده دانه امشب هوا بارانی بارانی میده دانه
ака мебахшед. салому алейкум. Салому алейкум. хуш омадед. чӣ хел шумо? шумо ҳолатон хуб? хостед? як қаҳва тайёр кунед гӯед. камтар амин хуб омада шудааст, бисёр хаста шудам. ҳозир дар 2 дақиқа тайёр мекунам. чӣ хеле қаҳва доред ака? чӣ хеле ки шумо дар махуле мо дорем? чӣ хеле тайёр кунем? амин қаҳваи сиёҳ бошад ака. сиёҳ. не ака бисед. аввал қаҳва анузед, баъд об андозед. шумо чизе ки хоҳед ака мо ба хости дили шумо тайёр мекунем акаҷон. ана ака. баъд камтар шакарам андозед ака. Байли шакар. бояд аввал шакарам меандохтед, ба об меандохтед ака. вай хоб намешавад озӣ. акаҷон ма хитом кунед. як табми қаҳваи сиёҳ, як таш талх, як таш ширин. ма якҷо бидон шумо дар чӣ хел накун. ма ака. хеле бака чӣ кори мекунед? ма бигир. айли. бигиред акаҷон. ва чили дилтон кунед бихӯред. проблема ака. ман медонед 18 сол ман хона ба хӯрокам худум пухтагиам. оиладор шудам, гуфтам ки хӯрок мепазад мехӯрам, нашуд. ҳар рӯз хона ба худам хӯрок тайёр мекунам. як чунон қаҳва мекунам ки озӣ. як бор сафина омадам гуфтам ки ман ба қаҳва тайёр кардаатиам хӯрам гум, ҳаминҷа боям худам тайёр мекунам. ва марам як қаҳва кунед. анак мо шуморо бинем ки чанд қадар ҳанари қаҳваша бисёр бидост, кофеша бисёр ки шакарша аввал медохтӣ. ака нигоҳ кунед, нигоҳ шумо кунед. хитом кунед ба чанд дилтон хӯрдаи ма. ҳамин қаҳваи адаси ман хӯред, як ҳафта хоб намеред. як ҳафта хоб намекунед. чӣ хел Чӣ буда? аст? ранги ҳаёти ман ака талх. хуба шакарjon сахна бароед. ҳолам бад шуд. навбататон омад. равед. хуш омадед. қариб буд ҳамаро расво мекардам. равед. хуш омадед. не ҳозир шумо фикр кардед ки ман суруд мехонам. ман суруд намехонам, чунки суруд хондан ман наметавонам суруд хонда. барои чӣ гӯед агар? чунки ман худам одами зиқ. масалан агар эътибор дода бошед, имрӯзҳо ҳама зиқкия набинед, зиқ мешавад, фақат зиқ мешавад. ман фикр мекунам ки агар ягон олимпиадаи байналмилалӣ шаваду ман рафта иштирок кунам, зиққӣ ба якум ҷоя гирифта мебиёрад. агар худо накунаду якум ҷоя нагирам, аз ҳамон ҷоям зиқ шуда омадаам. ман имрӯз шумо кати дар бораи чӣ суҳбат карданӣ, масалан мегирем бисёри вақт амин зиндагӣ мекунед, ҳаёта мебинед, вақте ки оиладор мешавед, бисёр чизҳои аҷоиб пайдо мешавад. масалан мегирем рашки зан гуфтагӣ чиз аст. рашки зан гуфтагӣ чиз аст, вай бовар кунед бисёр як чизи вазнин. масалан мегирем ман як рӯз қати ҳамсарам мағоза ба дар омадему, харид кардему, пеши хазина ба омадему, баъд амин бақия додам ба ҳамин хел тангая дастам ба духтаре ки хушрӯ будан амин хазиначи ҳамту дастама додану мана ин бақиятон гуфта ханда кард. манам ташаккури зиёд хоҳарҷон гуфтам. аз ҳамонҷа буромадам гӯед рости гап, амин нигоҳ мекунам ҳамсарам дар паҳлӯям истодагӣ, аллаки амин аз чеҳрааш маълум ки имшаб ҳаёти ман дӯзах мешавад. хона дар омадем қатим гап намезанад, инҷа мерад, он тараф мерад, амин болишта меғуронад, ягон чой кун мегум гап намезанад. мегум занакҷон пулта биёр, мегӯяд ки ҳамон хазиначие гӯед биёрад. ман гуфтам занак охи ман ҳамин ҳамту бахияе гардонда те гуфтам, ҳамин камакак дасташ дастам ба расид гуфтам. мегӯяд ки дастатона шӯед. чӣ шуд гуфтам? тағораба оварда оба пур карда дастама 15 дақиқа оба тар карда монда, анавай порошокое рехта ҳамаша карда дастамро ток тоза карда шуда мана дастам тоза шуд аз вай хазиначи гум агар мегӯяд ки гӯш кунед аз дашти шумо вай чирки рашк бурафтагӣ бошадам аз дили ман намебуравад. бовар мекунед ми рашки зан то кадом дараҷа? масалан мегирем вақте ки дар хориҷа, масалан мегирем аз рӯи омор гирем, агар дар хориҷа масалан занҳо шавҳарашонро дар як рӯз зиёда аз 20 бор I love you мегуфтиянд. дар як рӯз зиёда аз 20 бор шавҳарашона I love you гуфта якта таваллуд мекардиянд. масалан мегирем дар як рӯз 10 бор я тебя люблю гуфта ҳамагӣ дутта таваллуд мекардиянд. худо ба шукр занҳои мо 10-та 15-та таваллуд мекунанд. ман метарсам ки агар занҳои мо мардакҷон ман шуморо дӯст медорам гӯд агар мо аз чин ҳам зиёд шуда мебураем. масалан мегирем ё ки вақте ки масалан гирем дар хориҷа агар зану шавҳар ҷанг кунанд, агар ҷангашонро чӣ хел мекардиянд? масалан ягон рӯҳшиноса даъват мекардиянд, мегуфтанд ки ин ман ба ҳамин хел кард, ин гапи мана намегирад, ҳамин хел маслиҳат карда гапо фаҳмонда аз ҳамонҷа буромада хушу хушбахтона зиндагӣ мекардиянд. масалан мегирем занам бо ман ҷанг кардагиша ман баъд аз 3 рӯз мефаҳмам. чунки шумо занҳо худатон ба худатон мокати ҷанг карда аз мо ҷудо шуда аллакай рафта хонаи падаратон зиндагӣ карда баъд аз 3 рӯз баъд мо ба мегӯед ки шумо мокати ҷанг кардед.
ин ҳоли бо занҳое ки масалан ҳамин хел ҷанг мекунанд. ҳастанд занҳое ки вақте ки бо мо ҷанг мекунанд хонаи модарашон мебараванд. масалан мегирем як рӯз манам хе хона биём, ҳамсарам нест дар хона. телефона гирифтаму телефон кардам. телефон кунам, телефонро хуштоманам бардоштам. алло, ассалому алайкум гум. ҳа домод. инҷими модарҷон гум. вақте ки шумо ба хуштоманатон занг мезаниду ҳа домод мегӯн, значит вазъият безеб. ман гуфтам тинҷими модарҷон, амин ҳамсарам хони шумо рафтагӣ, мегӯм ман ин духтарама 18 сол калон кардагӣ, хонондагӣ, хӯрондагӣ, пӯшондагӣ, шумо бошад ин духтари мана оби чашмаша дарё бори мезондед мегӯн. шумо эътибор додагӣ вақте ки шумо масалан мегирем духтарбачаро хафа мекунед, мегӯянд ки ман ин духтарро азоб кашида калон кардагӣ. мебахшетону мо бачаҳоям азоб кашида калон кардагӣ, моям аз ягон парто ёфтагӣ не. ман гуфтам модарҷон гӯш кинед, гуфтам аслаш айби шумо, гуфтам агар шумо гуфтам духтаратона нағз гуфтам манту пухтани ёд медодед, мо имрӯз ҷанг намекардем, гуфтам як дан духтаратон ҷилди мантуят ғафз шудааст, гум манам хел қар карда бурафтам хонатон ба телефона куштам. баъд аз 5 дақиқа хусурам занг задам. рости гап талхам кафид. ман гуфтам ин ман озӣ гуфтам хуштомана хафа кардам, озӣ хусур мана хафа мекунанд. гуфтам ҳам ту телефона бардорам. алло домод. тинҷими падарҷон шумо маҷлис ба мегӯ. чуба пас гап зада истодед, гум молодец домод, қандатон назанед. чуба тинҷи мегӯ ман 30 сол боз мегӯ мантуи ҷилдаш ғафси ҳамсарама хӯрда язва шудагӣ. лекин шумо мегӯм натарсида ҳамин гапа руш ба гуфтед, молодец гуфтагӣ. ҳамин дангар шуду чаппа шуду телефон мурд. пагаш ба хушу хушбахтона оштӣ шудем, ҳама мо, ман, хуштоманам, ҳамсарам дар назди беморхона. шаб ҳамин ногаҳон сковородка ғалтида пушти сари хусурам мазада камакак зарари ҷисмонӣ ратон. барои ҳамин ягон вақт касал нашавед, ҳама вақт хурсанд бошед, ҳама вақт дар оила, дар зиндагӣ фақат таби болида дошта бошед. ташаккури зиёд. дӯстони азиз, дар ин барномаи ҷашнӣ ҳоло ҳамроҳи мо ҳастанд. яке аз меҳмонони хосаи мо ҳастанд Нигора Холова, сарояндаи Зарина сабт карда истодаем, намебинӣ? Хай, ҳеҷ гап не, аз нав шурӯъ кунед. Барандаи асосӣ. мегӯӣ ки дар телевизион кор намекарда бошанд, намедонам ки сабт чи аст, чӣ хел бояд сабт. хуб бошад, биёед идома медиҳем худамон. коргардон мегӯяд аз нав шурӯъ мекунем. Майли. дӯстони азиз, ҳоло меҳмони мо ҳастанд Нигора Холова, яке аз сарояндаҳои бисёр ҳам маъруф ва маҳбуби кишварамон. апай Нигора, хуш омадед. ташаккури зиёд. либосатон хеле зебо аст. ташаккур. ҳамин нуқта ки гуфтам либосатон зебо аст, инро ман дар чанд сурудҳои охири шумо аҳамият додам. ҷудо аз ин барномаи ҷашнии мо, дар сабтҳои дигар, дар клипҳои дигар бисёр ҳам либосҳои миллии зебо мепӯшед. ташаккур. мехостам бипурсам ки ин либосҳо маҳсули интихоб ва таби худатон аст ва ё ягон тарроҳ баратон кӯмак мекунад? албатта аввалан аз худам аст, аз фикри худам аст. баъд хай бо тарроҳон ҳамкорӣ мекунем, маслиҳат мегирем. яъне пешниҳоди асосӣ аз худатон аст? албатта. бисёр хуб. шумо модар ҳам ҳастед? бале. дар бораи фарзандатон бароямон мегӯед, исмаш чист, чанд сола аст? исмаш Амира ҳаст, синфи 3 мехонад. бисёр хуб. акнун бигӯед ки модарӣ масъулияти баланд аст ва ё дар саҳна ҳунарнамоӣ кардан? ҳам ин ҳам он. ҳардуяш. бале. ташаккури зиёд. имсолатон чӣ хел гузашт? соли 2025 милодӣ чӣ гуна буд барои шумо ҳамчун ҳунарманд? соли хуб буд. пур аз муваффақиятҳо. чун мо медидем муваффақиятҳо, иҷроҳо ва сурудҳои шуморо. ташаккури зиёд. биёед як таманниёти хуб барои бинандаҳо дар ин соли нави милодӣ аз забони шумо мешунавем. аввалан тансиҳату сарбаланд бошанд тамошобинони азиз ва соли нави милодиро ба ҳамаи шумо муборакбод мегӯям. ҳамеша сарбаланду хонаобод бошед. саломат бошед. هر صدا با دل هم صدا
ای ایش نداری رسم یاری رحم به دلم چرا نداری ای ایش نداری رسم یاری وای رحم به دلم چرا نداری عاشق شیدایی تک و تنهایی آب و بعد از هایی دلی من قصه ای ساحل دریا تو را دارم فقط از مال دنیا آخ چه زیبایی تازه چو دریایی ای ایش نداری رسم یاری رحم به دلم چرا نداری ای ایش نداری رسم یاری به دلم چرا نداری ای ایش نداری رسم یاری رحم به دلم چرا نداری ای ایش نداری رسم یاری وای رحم به دلم چرا نداری ای ایش نداری رسم یاری وای رحم به دلم چرا نداری من اکای زلوبر قهوه فروخ زینب چی کاری که بود کردی؟ چی کار کردم؟ آخه ثبت اینا رو ویران کردیم من این سال قهوه رو باز کردم. دوست شدی چی انداختی؟ من تیار نکردم رومیز تیار کرد از دست ژورنالیست همین قدر می آید رحمان امین از نو شروع میکنیم ҷаҳонгир зарипов суруди тозаи эҷоди худро бо номи хонум гули ҳисорӣ ҳоло пешкаши мо мегардонад. زلفی دراز داری خانم گلی حساری زلفی دراز داری در آن چشمانی کبود دنیایی راز داری در آن چشمانی کبود دنیایی راز داری قلعه سار تا که بینم روی یار رفتم قلعه سار تا که بینم روی یار روی زیما پنهان کرده با روی مالی شالدار روی زیما پنهان کرده با روی مالی شالدار خانم گلی حساری زلفی دراز داری خانم گلی حساری زلفی دراز داری در آن چشمانی کبود دنیایی راز داری در آن چشمانی کبود دنیایی راز داری
سری خانقا خوش است گر باشه ما دست به دست سری خانقا خوش است گر باشه ما دست به دست برای تو میخوانمه همچو بلبلانی مست برای تو میخوانمه همچو بلبلانی مست خانم گلی حساری زلفی دراز داری خانم گلی حساری زلفی دراز داری در آن چشمانی کبود دنیایی راز داری در آن چشمانی کبود دنیایی راز داری خانم گلی حساری زلفی دراز داری خانم گلی حساری زلفی دراز داری در آن چشمانی کبود دنیایی راز داری در آن چشمانی کبود دنیایی راز داری ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Акаҷон. Ромизҷон чӣ шумоаст? Шумо хубен? Тенҷи саломатиётон. Хубай солои нави мелодӣ муборак. Акаҷон мо шуморо ҳам меҳмондорӣ кунем. Саломатиёт чӣ хел акаҷон? Ҳама тенҷ хуб. Ҳама созам шоназм. Мо ака шумода як қаҳва тайёр кунам барое ки имрӯз Қаҳва тайёр қиматае айдан сикада. ма акаҷон қиматиша намедонам маззашда гап нест. Бия бишне марҳамат кунед ака шумо ма дар 2 дақиқа шумода қаҳва мекунам ки ака маззаш айдаҳан то намеравад. Аҷоиб, аҷоиб. Акаҷон на акаҷон узр камтарак инҷа бетартибай лекин муҳим ки қаҳва ба мазза бошад. Чӣ гуфти акаҷон? Дили пур гав задисти ман ин вазифаҳо намедонам. Ҳозир шумо фақат ба соли 2025 мелодиро чӣ хел сипарӣ кардед ака? Чӣ навгониҳо буд? Мухлисо бисёр ба баракат буд. Бисёр хуб, бисёр хуб. Акаҷон, акаҷон. Вай ин қадар кофе намеандозану. мо хуб аст, ман ҳар шаб бедорем ҳамис аҳли акаҷон. санад. Ман дар инҷо тайёр кунам, шумо тарзи тайёр карданаш вақт. акаҷон ман қаҳваи шумо тайёр шид. Марҳамат. Нӯшиҷон, ҳунари моро баҳо диҳед. Охи қаҳваи шумо ях барехна кайд шпели қаҳва. Ака, як бор. Ман нахӯрам, хафа намешем. Акаҷон, шумо як бор дар ҳамин камера бигӯед ки ба мазза буд, ягон чӣ мегӯян ака? Ман мегӯму ин акаҷон хунукай охи. пеши мардум хуб намешавад, баъд мегӯян натавонист. Ягон як дурӯғар акаҷон, ҳаминҷа бигӯян ки қаҳва ба мазза буд, ягон чӣ бигӯян ака? ҳама чӣ дар дасти хумон ака ҳозир 10 таида тайёр мекунам. Ака ина шакар биёяд, қаҳва. Ака охи биё айсари нав ҳамин қаҳвата тайёр кун ба хотире ки камтар андоз охи вай ин қадар андохтӣ ку ин ба фикрам ягон ҷо тӯфон омадага вообще як кор мекунем. Гапа росташ оби ҷӯшомада ҳозир надорем. Ман ака шумо дар оби бегаз мерезем. Чӣ гуфтӣ? майлиш оби бегаз намрезем майлиш. Охи бисёр қаҳваша камтар андозем вай бисёр меандозӣ зарар дора вай қадар. Акаҷон дафъи баъдида ҳатман кӯшиш мекунем ки ба дили шумо қаҳва тайёр кунем. Шумо як оби бегаз бигиред ака. ҳамин аёбтам хавотирам. иш ҳатман ки ба маззае. чӣ хел ака? Ба мазза як таърифм кунед ака ки чӣ хел буд хай меҳнатон. аллакай уже сабт рафтиста. Бале бале як таъриф ки дар ҳақиқат маззаи хуб дорад. маҷбурам каси ки дурӯғ. Марҳамат. ин ҳунарои нави Ромизҷонда бисёр як баҳои баланд дода мешавад. Ман намедонам ин кай ёд гирифтаи қаҳвапазӣ ё қаҳва тайёр кунӣ. Ек ташаккури зиёд дӯстам. Бо иштиёқ аҷон, бо иштиёқ. Хуб мешид ки бо ана ҳамин қаҳваи болаззат як таманниёти болаззат барои мардуми Тоҷикистони азиз дар соли нави мелодӣ. Не ки таманниётум дурӯғ нест. гуфтаҳоятон дар бораи ман дурӯғ буд. Ман 10 дақиқа вақти худро сарф карда барои шумо қаҳва тайёр кардам. Дурӯғ будан гап. ҳамин қаҳва хая болӣ. Ака гуфтам ҷоша нагез. мебурам инҷа шав ҳеҷ кора қабул аст. Таманниёт. Таманниёти ман бо 4 мисра шеър хуб аст, беҳтарин мешавад.
من از سالی نوی میلاد کنار یار میخواهم محبت های شیرینه و دل بسیار میخواهم. تمنیات من با کل مردم تاجیکستانی عزیز، با تمام هموطنان عزیز همین است که بگذار در سال 2026 هر آرزو نیتایی که داشتن در سال 2025 جامعه عمل نپوشید، در سال 2026 جامعه عمل پوشد. با تمام مردم ما، با تمام همیاران ما سال 2026 یک سال پربرار باشد. بگذار فیض و برکت در دولت ما باز هم بسیارتر شود، همه وقت تنسیت باشد، مبارک باشد. تشکر زیاد бошад ки дӯстии мо сар як пиёла чою ан ҳамин гуна қаҳваҳои бамазза зиёдтар шавад. ака ғайри қаҳва ман ҳунарои зиёд дорам, агар вақтон боша як хӯрок тайёр кунем ош бо айда бамазза. ҳазор ама бачаҳо истед китобхона имрӯз фаъолият намекунад. бар замин соати корӣ ҳам тамом шуд. шумо чаро инқадар саросима? хай ҳеҷ гап не, як соат бештар кор мекунем. кане биёед инҷо, биёед инҷо. шумо ва чӣ хеле китоб фармоиш диҳем? таърихӣ, илмӣ, бадеӣ? устод, мо китобхонӣ наомадаем. пас барои чӣ омадем? мо ҷа барои сабти барномаи ҷашнӣ омадагием. истед ки шумо ки сароянда, навозанда, ҳолон ки на ба инаш монанде, на ба онаш. бар замин чеҳраи телевизионӣ ҳам надоред. устод, шумо моро нашинохтед? Не охир. мо иштирокчиёни барномаи маҳфили зарифонем. моро тоҷикистон мешиносанд? бандешаи худатон, бошад. хай раветон, саҳна аз ҳамон тараф. раветон. инҷо ҷои мардуми китобхон бачаҳо. марҳамат. хуш омадед. бо умед кардем ки дар охири сол як-ду нафар китобхон пайдо шуд. афсӯс. зарина, инами сценарийро барои баҳром бар. бояд саҳна сабт кунад, аз саҳна боз берун набароям. Майрис. Акай Баҳром. Акай Баҳром надиде? Сабз рафтудай Баҳром дар боло. Май раҳмат. фарз кардем анами бача занги бачи Акай Баҳром ассалом. ин сценарияро барои шумо кай диловар фиристодам. Ман сценария дорам Заринаҷон, ман сценария дорам, мада сценария дар кор нест. баъд ман ина чӣ кор кунам? Ман диловар ба худаш бакунам. Заринаҷон ғам нате, Зарина. Сахт рафтеса Зарина, ғам нате. ман барои шумо кӯмак мекунам акай Баҳром. Фақат ғам будеси. ман ёрдамчии коргардон ба ман имрӯз супориш додан ки ёрдамчии коргардон бошам. ман корҳои шуморо сабук мекунам. ман нафаҳмидам. бачаҳо тайёр шудем? Зарина, кадом коргардон ба шумо ёрдамчӣ? ҳарду коргардон. ҳоба, акай Диловар ва акай Баҳром. Заринаҷон, Диловар ба шумо ёрдам кунед, хубтар мешавад. Агар Диловар ба ёрдам кунед, ба фикрам ки хубтар мешавад. бачаҳо тайёр шавем. бачаҳо гӯш накунед. Заринаҷон, шумо мо ба ғам дода истодаед. раҳмат. Диловар ба расонед ки ёрдам додад. рафтем. мо дар ин барномаи худ саҳначаҳои ҳаҷвиро низ фаромӯш накардем. ба ҳамин хотир ҳоло навбатро ба яке аз гурӯҳҳои фаъол аз озмуни телевизионии маҳфили зарифон медиҳем ки ин даста ном дорад муҳандиси ҷавон. ба саҳна ансамбли кӯдаконаи ба номи Хоркаш Хоркалаев даъват карда мешавад. марҳамат.
من دختر دیرکتور انسامبل با اسم خاردانه. سرود و آهنگ چت جی پی تی با نام دردسر من تلفن. تریجور مشخور بخوریف. مرحمت. سلام بچه ها. توخم کف موندنه بچه ها یک تا گپ زنید. فهمیدین؟ چی داد میزنی ها؟ چی داد میزنی؟ ما کیم؟ چی کار میکنیم؟ میخوریم. چی را میخوری؟ چی را میخوری؟ ما نمیخوریم. ما میخونیم. برای چی شما یک جای گپ میزنید؟ یک است برای همه، همه برای یک است. شما یگان نفرتون یک تا گپ زدن نمیتوانید؟ نه. همه کار یک جای میکنید؟ بله. فرض کردیم انمی بچه زنگ گیرید. بچی؟ یک است برای همه، همه برای یک است. انا فرض کردیم انا ای دختر شوهر کرد. بچی؟ یک است برای همه، همه برای یک است. انا فرض کردیم انا می دختر شوهر کرد. از بانک قرض گیرید. بچی؟ انا فرض کردیم انا می دختر قرضش داد. یک ضیافتی کلان کرد. خیلی بچی؟ یک است برای همه، همه برای یک است. ای رام جون بچه ها اوضاع گرم کردن در کار. تیار شین. رفتیم. ایستد او فاصولیش کنی. فاصولیش کنی. همون دو تا گم آشو کی میشه. بچه ها تیار شین. قشقار جان فنگرم برای ما خودت خان کی نشی. TikTok, Instagram, SMS خبراره باکو دکونی майда телефон خطا دارد تو دکوی زمونه به تلفن نمیتونم کتاب رو کی میخونه телефон банк مرا کرده فراموش مادر با تلفن بانک کی گیرد مرا با آغوش دستی همه در تلفن سامسونگ و ردمی آیفون داشتم نوکیا بیلای در خونه گوید تلفن رو زرد اوچم در خونه گوید وای فای رو گیرمون اینترنت سوست و فلوس مانندی ترالейбус антенна نداره تلفن Дарост در فейсбук комментария нависта моку дакони майда حساب میکنیم تا 20 بینید انا در یوتیوب فقط باشد لاتوکوب دوشنبه پلیس بقب شد بینید انا در یوتیوب فقط باشد لاتوکوب دوشنبه پلیس بقب شد ما SMS نوشتیم با تلویزیونی سفینه برای ما کودکان تو یک تا لایک بیمون
про тамаша, эй, ака чашта куша, все будет хорошо. ой фонограмматон умуман нашуд инҷа барномаи телевизионӣ ай мо бояд зинда хонем бачо тайёр шен рафтем мо хори наврасону кӯдакона мо мехонем ҳам суруду тарона дод мезанем ҳам рӯзу ҳам шабона ай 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 уф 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 хаймарам хонда метонам ай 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 бинандагони азиз, барномаи мо идома дорад. меҳмони мо ҳастанд ҳунарпешаи халқи Тоҷикистон Давлат Назрӣ. шуморо ба барнома хайрамақдам мегӯям устод. ташаккур фирӯзҷон. устод инҷо китобхонаи телевизиони Сафина аст. воқеан ман аввалин бор ҳозими ин даргоҳи бисёр ҳам муқаддас шудам ва китоб аллакай ин як сарчашмаи аввал гӯё алифбои фарҳанги зиндагии мо аст. албатта барои эҷодиёт бештар ана китоб саҳифаҳои китоб барои ҳунармандони овозхон мутриб эҷодкор фикр мекунам ки афзалтар аст. ягон суруд дар бораи ҳамин китоб доир ба илмҳои дақиқ надоред? акнун мешавад, чунки ман аллакай даромадам, акнун ин омади ман минбаъд дар як ҳафта як ду бор мумкин ба Сафина чӣ мекунам, ман қадамро анҷом мекунам иншоалло. хуб, мо дар арафаи соли нави милодӣ қарор дорем ва ман чанд савол тайёр кардам, мехоҳам ки ба ҳамин саволҳо бо шумо муроҷиат кунам ва бо шумо кӯтоҳак ҷавоб бигирам. хуб, агар ба шумо имкон диҳанд ки дар шоми соли нав консерт гузоред, дар умқи шаб яъне ки шоми соли нав, шоми 31 ва 1. бисёр хуб. шумо аввалан кадом сурудо бехонед? барфи нав, иди нав ё дар мулки тоҷикро? албатта дар мулки тоҷикро мехонам аввал, чунки мо дар тоҷикистони азиз ҳастем ва шояд барф дар ҳамин мулки азизи мо, дар тоҷикистони мо, дар душанбешаҳри азиз ҳамин шаб мумкин борад, аз куҷо медонем мумкин борад ва ман мехоҳам ки мақсад ҳамин шаби 31 ба 1 барф борад. шумо ба бештар дар соли нави милодӣ чӣ маҳсулай? пули бисёр, мухлиси бисёр ёки тӯи бисёр? мухлиси бисёр, чунки мухлис бисёр бошад ҳамаш мешавад. агар мухлис набошад ба назарам бисёр душвор аст. аслан аксари ҳунармандон тӯи интихоб мекунанд. на ин аз диди ман аввал фарҳанги ҳунарманд аст, баъд ана дигар фароғатии ӯ, мақсад қисми фароғатӣ ва фикр мекунам ки аввал донишу малака барои истифода бурдани тӯю маъракаҳо аст. хуб, Давлат Назрӣ барои худ дар соли нави милодӣ чӣ ваъда медиҳад? суруди бештар мекунад? бешак. клиби бисёр сабт мекунад? бешак, бисёр. сафарҳои дуру наздик? аввал ҳоҷати мухлисонро ба ҷо овардан, яъне ки бештар суруду таронаҳо эҷод кардан ва ба чӣ мегӯянд хазинаи ҳамун барномаи яъне ки ҳунарманд бештар аҳамият додан ва бештар боз сафарҳои ҳунарӣ. албатта сафари ҳунарӣ набошад, ду чиз интихоб аст, аллакай ҳам эҷод ва сафарҳои ҳунарӣ. дар байни барф, хуб, дарахтзор ва деги ош
خب کدامش بهترین صحنه برای کلیپ دولت نازل میشه؟ نیا کنیم. برف برای رمانتیکا. حالتی خب اول خوب خوب در اختیار برای یک سیر و سیاحت کیفیت. واقعا. دیگه اش معلوم. همین یک بیهوده نمیگویند که فیروز جان. اگر در حالتی که مقصد انا در جیبت یگان پیسه نداشته باشی میگویند که اگر پول باشد در جنگل هم شوربو است. اگر چی شوربو نباشد اوش باشد بهتر نیست. سلامت باشید. با شما سال نو میلادی رو تبریک میگویم. امید میکنیم که سال نو میلادی برای شما یکی از بهترین سالهای ایجادی میشود. تشکر. سلامت باشید. شما رو نیز تبریک میکنم. سلامت باشید. سلامت باشید. تشکر. ҳунарпешаи халқи тоҷикистон давлат назириев бошад суруди чил духтарони худро ба ин барномаи ҷашни мо ҳамчун армуғон овардааст. چیل دختر در خطلانه زیبی روی جهانه چیل دختر در خطلانه زیبی روی جهانه چیل دختر در خطلانه زیبی روی جهانه وقتی بلندی تاجیک تحت چیل دخترانه چیل دختر در خطلانه زیبی روی جهانه وقتی بلندی تاجیک تحت چیل دخترانه وقتی بلندی تاجیک تحت چیل دخترانه دشتی میرای میرای انار باغ و انجیرو چار چمنی بیشتی قلعه خنب خنبو از دشتی تیرای میرای انار باغ و انجیرو چار چمنی بیشتی قلعه خنب خنبو چیل دختر در خطلانه زیبی روی جهانه وقتی بلندی تاجیک تحت چیل دخترانه چیل دختر در خطلانه زیبی روی جهانه وقتی بلندی تاجیک تحت چیل دخترانه وقتی بلندی تاجیک تحت چیل دخترانه مثل افتاب گل بکمون کشگنا پروار یار تکنا قلعه بر جوان زرد رخشان به مثل افتابه چیل دختر در خطلانه زیبی روی جهانه وقتی بلندی تاجیک تحت چیل دخترانه چیل دختر در خطلانه زیبی روی جهانه وقتی بلندی تاجیک تحت چیل دخترانه وقتی بلندی تاجیک تحت چیل دخترانه چیل دختر در خطلانه زیبی روی جهانه چیل دختر در خطلانه زیبی روی جهانه چیل دختر در خطلانه زیبی روی جهانه چیل دختر در خطلانه زیبی روی جهانه. خیلی سرودی خوب بودن. بله بله. акай диловар ҳамин сурудро дубл гӯед камтар дигар рақс кунем. гӯё ки ман барандаи асосӣ вале инҳо маро тамоман ба назар намегиранд. ромиз барои мо қаҳва тайёр мекунӣ? хеле монда шудем. ин қаҳваҳо барои ту нест, ман танҳо барои меҳмонҳо қаҳва тайёр мекунам. инҳоро бин. апай заринаҷон, шумо ҳамҷо бекор ҳастед, ду қаҳва намеоред барои мо? раҳмат.
سال نو میلادی را به کل هموطنان و تماشابینان تلویزیون سفینه تبریک میگویم. بگذار در کتاب زندگیتان داستان‌های خوب و زیبا انشا شود. سال نو میلادی مبارک. من امینا جان رحمت با مزه. در این چی داختید شما؟ هیچی. سروش خوش آمدید به برنامه جشن ما. مرحمت تمنیات خود را در آن همین کامرا گویید. آن همین کامرا از شما مرحمت. دو جمله. سال نو میلادی به همه شما مبارک باشد هموطنان عزیزم. مرحمت ترانه نو من بهر شما. تشکر. مرحمت ترانه اتون. مهمون کنی؟ رفت؟ یا توبه چی شد؟ سرودش میخونه. گوش کن. کمرباری قدم قدم می آید آب از سر شالی چکن می آید کمرباری قدم قدم می آید آب از سر شالی چکن می آید دل پاره پاره کنم کار دل از من چی چاره کنم در غمی و دل پاره پاره کنم کار دل از من چی چاره کنم یک دسته گلوش برو گل و سنبولش برو دلک شما بیابم با استانبولش برو کمرباری قدم قدم می آید آب از سر شالی چکن می آید کمرباری قدم قدم می آید آب از سرش شالی چکن می آید کرتایی بخمل بطنش زبنده با دو چشمکاش سیاش با سویم میخنده کرتایی بخمل بطنش زبنده با دو چشمکاش سیاش با سویم میخنده من شدم افتونی قد و قامتوش من شدم افتونی قد و قامتوش با قاش و ابرویو مبنده با قاش و ابرویو مبنده هوای شهری من بوی تو داره دلکم آرزو روی تو داره هوای شهری من بوی تو داره دلکم آرزو روی تو داره بیا نشکن هوا سای دلی من بیا نشکن هوا سای دلی من زبکی دستی من موی تو داره زبکی دستی من موی تو داره کرتایی بخمل بطنش زبنده با دو چشمکاش سیاش با سویم میخنده کرتایی بخمل بطنش زبنده با دو چشمکاش سیاش با سویم میخنده همدیاران عزیز در سال نو میلادی به شما سعادت روزگار سلامتی بردوام و اراده قوی تمنا میکنیم بیشتر کتاب مطالعه کنید قانون‌های نیوتن از فن فیزیک تاریخ بیولوژی اساس‌های کیمیا
ва имлои забони тоҷикиро аз худ кунед. бовар кунед, дар зиндагиятон ба кор меояд. китобҳои бадеӣ рӯзгори шуморо рангоранг мекунанд. дар ҳамин ҷо мо барномаи худро ҷамъбаст мекунем. о чӣ хел ҷамъбаст? ҳоло мо ҳам таманниё дорем. ҳамин хел не ромиз? омина дуруст мегӯяд, мо ин ҷо ҳамто наёмадем ку. дӯстони азиз, ҳамдиёрони арҷманд, рӯзгоратон гарму зебо ва хушу хотирмон буд. ҳамеша қаҳваи гарм бинӯшед ва дар канори наздикону пайвандонатон лаҳзаҳои зиндагиро хотирмон сипарӣ кунед, зеро ҳар лаҳзаи зиндагӣ арзишманду нотакрор аст. ва мо умед бар он мебандем ки бегузор соли нави мелодӣ соли пурфайзу бобаракат барои миллати ман бошад. имсол ҳамаамон рӯзҳоеро гузаронидем, орзуҳое кардем ва хотираҳое доштем. акнун дар соли нави мелодӣ хостаамон ин аст ки тамоми орзуҳои диламон ба воқеият табдил ёбад ва зиндагии мову шумо саршор аз меҳру муҳаббат бошад. хайр дӯстон. мутмаинам ки соли хубе доштем. соле буд ки бо тамоми пастиву баландиҳояш дар китоби зиндагиамон бо ҳарфҳои зарин сабт шуд. ҳоло намедонем ки оянда чӣ мешавад. таманнои мо ин аст ки тақдир бароямон ҳарчи рӯзҳои беҳтар ва хубтар аз инро ҳадя бикунад. анакнун